Ассалому алайкум, ҳамватони азиз, шабатон ба хайру шодӣ бошад. Ҳамватони азиз, биёед ҳама каса, ҳамаи ғарибо, мусофиро иншоалло дуои мо мустаҷоб мешавад. Бародари азиз, дуогӯи бародари азизамо Лоиқ Раҷабов мешавем, ки ғолибиятро ба даст оранд. Иншоалло як ҳамватани мо соҳиби миллион шаванд, бояд мо ҳама хурсанд шавем, ки мо соҳиби миллион шудем. Иншоалло ва миллион ба Тоҷикистон меравад. Ин ободӣ ҳар як ҳамватани мо аст. Як ҳамватани мо обод шавад, мо бояд хурсанд бошем, дар фикри якдигар бошем, дуогӯи якдигар бошем. Дӯстои азиз, баъзе бародаро ростӣ ҳамин якдигарро дар ҳамин интернет дашном мекунанд, ба ягон навор кунӣ ё ягон чизи фоиданок кунӣ, агар дар комментария ё дашном мекунанд ё ту намерасидӣ мегӯянд дар ҳамин ютуб. Дӯстои азиз, итак мо медорем ҳамин ютубро истифода мебарем. Як ҳамватан як чизи мисол хубе кунад, дар ҳаққи якдигар як нияти хубе дошта бошад, як кори неке кунад, мо бояд вайро дастгирӣ кунем. Мо даромада тамошо мекунем, баъзеҳо бовар кунед дар бахилешонанд мегӯям ман ту ба лайк намемонам, чӣ намекунам, ки ту мақсад пул кор накунӣ. Ин ютуб иқа пули бисёре наметиҳад, ки мо кирминӣ кунем ё бахилӣ кунем ё якдигарро ҳусуд хӯрем. Мо бояд ҳусуд завист мешавад, завист бояд аз набошад, одамизод завист бошад, мо пеш намеравем. Бояд як ободӣ, як ҳамватан, ободӣ як бародар ба хурсанд шавем. Дӯстои азиз, гапа зиёд намекунем. Лоиқ Раҷабова бояша силкаша ман зери навор мемонам. Дар канали Планета Таҷикистан, дар инстаграми Планета Таҷикистан иншоалло эфир мешавад. Даромада метавонед дар инстаграм Планета Таҷикистан занед бирояд, дар ютуб Планета Таҷикистан эфир рафта истодааст. Силка дар зери навор мешавад, пад комментария закр мекунам. Дӯстои азиз, дастгири якдигар бошем, дуогӯи якдигар бошем. Тоҷикистон ба пеш, дуогӯи ватан модар бошед. бо шумо будам Ҳусейн Нурдинов аз канали мо бо шумо, канали фикри шумо. Дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ассалому алайкум.